ҳар нафаре ки мехонад, меомӯзад, албатта дар зиндагӣ роҳи дурусти худро пайдо мекунад. Салом тамошобинони азиз, ин барномаи навбатии Ифтихор аст аз шабакаи Баҳористон дар ҳамин вақту соат манзури шумо. Ва тамошобинони азиз, агар шумо барномаи қаблии моро тамошо карда бошед, мо ба шумо ваъда додем ки хонандагонеро даъват мекунем ки воқеан дар олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок намуданд ва муваффақиятро ба даст оварданд. Яке аз хонандагони дигаре ки албатта дар сабқатҳои воқеан ҳам дохилӣ ва байналмилалӣ тавонист мақомҳои назаррасро ба даст оварад. Ин лаҳза мо ба барнома даъват намудем ва ба дастшаназа ман қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунам. қаҳрамони барномаи навбатии мо, бинандагони азиз, ин Зуҳал Муродов аст. Салом алейкум, бисёр хуш омадед ба барномаи Ифтихор. Ва тамошобинони азиз, ёдорас мешавем ки Зуҳал бештар аз фанни математика муваффақ аст ва дар сабқатҳои зиёд иштирок намудааст ва тавонистааст ки дастовардҳои зиёдро ба даст оварад. Ва атрофи таҳсилатон, атрофи иштирокатон дар сабқатҳо ҳарф мезанем имрӯз. Чизи дигарро ба тамошобинон мехоҳам ёдорас мешавам ки қаҳрамони барномаи навбатии мо Зуҳал ғайр аз он ки аз фанни математика бисёр муваффақ аст, ҳамзамон хорро яъне ба тарзи гурӯҳӣ бисёр хуб иҷро мекунад. Ва албатта мо дар идомаи суҳбат ба шумо исбот мекунем ин гуфтаҳоро. Ва сараввал дар мавриди худатон ба тамошобинон маълумот диҳед. Марамат. Ман Муродова Зуҳал, хонандаи синфи 6 литсеи рақами 2 барои хонандагони болои қади шаҳри Душанбе. Ман бисёр дар озмунҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявию дохили литсею шаҳрӣ бисёр иштирок кардам. Ман бисёртар аз фанни математика ва хор бо гурӯҳи хории худ дар бисёр озмунҳо рафта иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор мешавем. Саломат бошед, беҳтарин аст. ихтисосҳо зиёд ҳастанд, фанҳо зиёд ҳастанд. Шумо махсус интихоб кардед фанни математикаро. Мегӯянд математика шоҳи фанҳост. Шоҳи фанҳо аст. бале, саломат бошед. Душвор нест фанни математика? Шахсе ки омӯзаду хонад, барои он кас душвор нест. намунаи ибрати шумо кӣ буд ки дар ҳамин фан муваффақ буд ва шумо пайрави ӯ шудед? бисёртар бо муаллимаамон кор мекардем. Муаллимаамон дарсҳояшонро шавқовар мегузаронанд. Дар математика фаъол ҳастам. Дарсҳои он кас фаъол ки мегузаранд, аз ин сабаб ман фанни математикаро интихоб кардам. Масалан, мо медонем ки 20 нафар, 25 нафар, 30 нафар дар як синф ҳаст. чанд нафар фанни математикаро мисли шумо хуб медонад ки ҳамарӯза ба дарсҳо тайёр асту масалан даст мебардорад ва ҷавоб медиҳад? Дар синфи мо зиёданд. зиёда аз 15 нафар мумкин бошад. яъне фанни математикаро хуб Бале. медонад. Ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, чӣ гуна ки қаҳрамони барнома низ қайд намуданд, Зуҳал бештар дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намудааст ва албатта иштирокаш дар олимпиадаҳои байналмилалӣ бо муваффақият сурат гирифтааст ва тавонистааст ки мақомҳои назаррасро ба даст оварад. ин лаҳза атрофи иштирокатон дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ ҳарф мезанем. ва соли 2022 шумо дар олимпиадаи байналмилалӣ бо номи Глобус иштирок кардед. Ман медонам ки хонандагон зиёд буданд ва ҳар нафар аз фанни дӯстдоштаи худ дар ин олимпиадаҳо иштирок мекунад ва муваффақиятро ба даст меорад. иштироки шумо дар ҳамин сабқа чӣ гуна буд? дар ин олимпиада мо иштирок кардем ва сазовори ҷой нагаштем. сабаб чӣ буд ки натавонистед ҷо бигиред? каме душвор буд. ҳаяҷон буд ё суолу масъалаҳо душвор буданд? ҳаяҷон буд. ҳаяҷон буд. бале, аз сабабе ки аввалин бор буд дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок мекардам, аз ҳамин сабаб каме душвор. душвор ва роҳафтода шудед баъд шумо? Не. роҳафтода нашудед. вақте ки масалан ҷо нагирифтед, омадед ба литсей, омӯзгорон, хонандагон, падару модар чӣ гуфтанд ба шумо? чизе нагуфтанд. гуфтанд ки дигар озмунҳо ҳаст, боз кӯшиш мекунӣ дар дигар озмунҳо сазовори ҷой мегардӣ. сазовори ҷой мегардӣ. саломат бошед. ва албатта дар мавриди дастовардҳои дигари шумо мо ҳарф мезанем. мо медонем ки ин аввалин иштироки шумо набуд ва дар сабқатҳое ки баъди шумо иштирок намудед тавонистед ки сазовори ҷо гардед. дар баробари иштирок дар олимпиадаҳо, чӣ гуна ки пештар гуфтем, шумо дар озмунҳо низ иштироки фаъолона доред. яке аз хорхонҳои хуби гурӯҳатон ҳастед ба қавле. соли 2023 шумо дар озмуни байналмилалӣ ки бо номи Россия великая страна буд, шумо иштирок намудед ва хореро гурӯҳӣ иҷро намудед ва сазовори мақоми сеюм гаштед. дар мавриди ҳамин озмун ба тамошобинон маълумот медиҳем.
дар ин озмун мо ба таври онлайн иҷро кардем ва суруди русӣ бо номи учителяро хондем. Бо гурӯҳ ин сурудро дар таътил буд. Таътил омадем, хондем. Хушбахтона сазовори ҷои сеюм гаштем. метавонед 4 мисраашро замзама кунед? Бале. Марҳамат. Учителя, мы нарисуем вам огромный небосвод, и пусть кружится в небе синим ярким звездный хоровод. Пускай цветами будет веслян длинный путь. Несите знания, дающие нам суть. Учителя, мы нарисуем вам огромный небосвод, и пусть кружится в небе синим ярким звездный хоровод. Пускай цветами будет веслян длинный путь. Несите знания, дающие нам суть. Пусть этот радостный ясный светлый день звучит оркестр из волнующих стихов. И зацветут ваши улыбки, словно нежная сирень ваших любимых и родных учеников. идома дорад барномаи ифтихор. Бинандагони азиз ва ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо Зуҳал Муродов аст. Бори дигар хуш омадед ба барномаи мо ва атрофи дигар дастовардҳоятон ҳарф мезанем. биёед пеш аз он ки ман солҳои дигарро пешниҳод кунам, мехоҳам бипурсам ки боз ба кадом машғулиятҳо таваҷҷӯҳ доред? Ман бисёртар дар муассиса бо хор машғулам ва дар хона бо хутбазу сурудсароию ҳамин чизҳо завқи бисёр дорам. яъне шумо зиёдтар ширинӣ мепазед? Бале. кадом намуди шириниҳоро пухта метавонед? Пирожниҳои гуногун, наполеон, мидовӣ, рогалики, кексҳои гуногун ҳастанд, шириниҳо. яъне намудҳои зиёди ширинӣ ва кулчақандҳоро шумо пухта метавонед. саломат бошед. боз ба корҳои хона кадом корро шумо кӯмак мекунед, аз удаш мебароед? Дарзмол мекунам бисёри вақт. ҳамаи корҳои модар кӯмак мекунам. саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Тамошобинони азиз, атрофи иштироки қаҳрамони барнома дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ҳарф мезанем ва дар барномаи қаблӣ мо хонандаеро аз литсеи рақами 2 даъват намудем ва дар олимпиадае ки ба наздики дуиргардӣ дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москав иштирок намуда буданд ва Зуҳал низ яке аз ҳамон хонандагоне ҳаст ки дар қатори 9 нафар иштирок кард ва мақоми аввалро ба даст овард. Ва атрофи олимпиадаи эрудити планет ҳарф мезанем. Дар ин озмун мо рафтем ва каме ҳаяҷон доштам ва дар ин озмун 60 то саволи тестӣ буд, аз фанҳои гуногун буд. мо ҷавоб додем, ребусҳо кор кардем. хушбахтона сазовори ҷои аввал гаштам. Дар ин озмун мо пеш аз супордани тест мо фарҳанги миллии худро ба онҳо пешкаш кардем. чӣ пешниҳод кардед? рақсу суруду ва баъд аз рақсҳои миллиро иҷро кардан, онҳо мехостанд бо мо аксҳо гиранд. гуфтан либосҳои миллии шумо зебосту вай кардан, гуфтан акс гирифтанд бо мо. яъне аз фарҳангу урфу одатҳои якдигар шумо воқиф шудед. саломат бошед. Ташаккур барои шумо. вақте ки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ шумо иштирок мекунед, яъне ҳиссиёт чӣ гуна аст? вақте сафар мекунед ба як давлат, чӣ чизи ҷолибро мушоҳида мекунед? махсус дар ҳамин олимпиада вақте шумо ба Федератсияи Россия рафтед, чӣ ба шумо ҷолиб буд дар он ҷо? дар он ҷо мо ба ҷойҳои гуногун сафар кардем. Ман тасаввур намекардам ки сазовори ҷои аввал мегардам. ман дар ин озмун рафтам, хушбахтона сазовори ҷои аввал гаштам. хело хушҳол шудам, падару модарам ҳам хело хушҳол шуданд. дар он ҷо мо ба майдони сурх сафар кардем. дар он ҷо чизҳои шавқоварро дидем. беҳтарин. тамошобинони азиз, як чизи дигарро ёдрас мешавем ки олимпиадаҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ дуир мегарданд, албатта аз ҳамаи фанҳо ҳастанд ва ҳар хонандае ки аз кадом фан муваффақ аст, донишу малакааш яъне аз дигар хонандагон фарқият дорад, метавонад аз фани интихоб намудааш иштирок кунад. ва 9 нафаре ки аз литсеи рақами 2 иштирок карданд дар сабқате ки чанде пештар дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москав дуир гардид, албатта аз 9 фан тавонистанд 9 медали тилло
ва ҷомро ба даст оваранд ки айни замон шумо дар назди мо мебинед. ман аҳсан мегӯям ба чунин хонандагони фаъоли кишвар ва эътиминон дорам ки дигар хонандагон низ ҳамин гуна дар сабқатҳое ки шумо иштирок намудед мисли шумо иштирок мекунанд мақомҳои назаррасро ба даст меоранд. Ташаккур барои шумо. идомаи барномаи ифтихор аст тамошобинони азиз ва фикр мекунам ки албатта суҳбати мо барои шумо ҷолиб аст ва қаҳрамони барномаи навбатии мо Зуҳал Муродова. бори дигар хуш омадед ба барнома. атрофи иштирокатон дар сабқатҳои дигар ҳарф мезанем ва тамошобинони азиз чӣ гуна ки мо медонем дар Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо тӯли чанд сол аст ки озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ сатҳи шаҳрӣ яъне бо маром идома дорад ва албатта хонандагони зиёд метавонанд иштирок бикунанд ва ҳунару истеъдоди худро нишон бидиҳанд. ин озмунҳои илм фуруғи маърифат, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва озмуне ки соли қаблтар пешниҳод шуд ва имсол фикр мекунам шояд пешниҳод шавад то қалби Тоҷикистони Душанбе. ин озмуни шаҳрӣ аст. қаҳрамони барномаи мо иштирок намуд ва мехостем бифаҳмем дар кадом номинатсия шумо иштирок кардед ва ҷои чандумро гирифтед? дар номинатсияи хор бо гурӯҳи хорӣ иштирок кардем. дар даври аввал мо сазовори ҷои аввал гаштем, дар даври дуюм сазовори ҷои дуюм ва дар даври сеюм сазовори ҷои ифтихорӣ гаштем. аз даврҳое ки иштирок кардед дар даври аввал кадом хор буд, дар даври дуюм кадом хор буд ва дар даври сеюм чормисраӣ пешниҳод мекунед? имкон ҳаст? марамат. дар даври аввал мо суруди Тоҷикистонро пешниҳод кардем. дар даври дуюм ва сеюм хори кӯдакони хушбахти Душанбе буд. марамат. шуд кишвари мо обод, бо мудари мо обод, шуд кишвари мо обод, бо мудари мо обод, кардин ватани моро, ин сарвари мо обод, кардин ватани моро, ин сарвари мо обод. хори дуюм чӣ гуна буд? кӯдакони хушбахти Душанбе. бале. мо кӯдакони хушбахт фарзанди ин замонем, мо кӯдакони хушбахт фарзанди ин замонем, бо раҳнамои пешво сӯи мактаб равонем, бо раҳнамои пешво сӯи мактаб равонем. лайлалалай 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 лайлалай. дар шабакаҳои телевизионӣ ҳамин суруд бештар меравад ва махсусан аз шабакаи Баҳористон ҳамин хоре ки шумо айни замон хондед чанд маротиба пешниҳод шудааст. ташаккур барои шумо. ғайр аз ин озмун дар дигар озмунҳо низ шумо иштирок кардед ва сазовори мақомҳои назаррас гаштед. яке аз ин озмунҳо ин ҳунар беҳассиму зар аст. дар соли 2023 яъне соли ҷорӣ шумо иштирок кардед ва ҷои якумро ба даст овардед. ва мефтем ки дар ин сабқат иштирокатон чӣ гуна буд? дар ин озмун 4 ноҳия баромад доштанд. яъне озмуни шаҳрӣ буд? бале. аз 4 ноҳия хушбахтона хори литсеи мо сазовори ҷои аввал гашт. дар ин озмун мо хори Тоҷикистон ба пешро иҷро карда будем. донандаи кадом забонҳо ҳастед шумо? забони тоҷикӣ худ сараввал бояд ҳама донад ва забони русӣ, забони англисиро омӯхта истодаем. бале. саломат бошед. қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд Зуҳал Муродова. бори дигар хуш омадед ва албатта мо атрофи дастовардҳои шумо зиёд ҳарф задем, суҳбат кардем ва фикр мекунам ки албатта ин суҳбати шумо намунаи ибрати дигар хонандагон ҳаст. ва минбаъд бояд дар кадом олимпиада ё озмунҳо шумо иштирок кунед? моҳи оянда мо бояд дар як озмун иштирок кунем хор ва аз пеш озмуни ҷумҳуриявӣ аз фани забон ва адабиёт дорам. умедворам ки дар ин озмун ҳам сазовори ҷои муайян кардам. саломат бошед. ман барои шумо барор мехоҳам. ба ягон намуди варзиш таваҷҷӯҳ доред? не. таваҷҷӯҳ надоред. дар оянда кадом ихтисосро шумо интихоб кардед? дар оянда ман судя шудан мехоҳам. судя шудан мехоҳед? бале. яъне бояд кадом фанҳоро хуб омӯхт? ҳуқуқ, таърих. хуб, ман бовар дорам ки албатта дар самте ки шумо интихоб мекунед метавонед ки муваффақ шавед. барои шумо барор мехоҳам. саломат бошед. ташаккур барои иштирокатон. бори дигар ба барномаи ифтихор хуш омадед.
тамошобинони азиз, фикр мекунам ки албатта суҳбати мо барои шумо ҷолиб буд ва аз тамошои барномаи Ифтихор пушаймон нашудед. ин буд барномаи навбатии мо аз пайи ҷустуҷӯи қаҳрамони навбатиамон мешавем ва то барномаи баъдӣ бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр.